бале ман медонам ки бисёриҳо бовар доранд ба вуҷуд доштани ҷин, рӯҳ ва дигар чизҳои ғайриёдӣ ва боз барои 100% бовар кардан ба ин чизҳо одамое ки агар хуб бовар надошта бошанд мехоҳанд ки ёра бинанд ва чӣ хел метавонем бинем агар ки ягон таюво дар камера баафтанд дар вақти прямои эфир ё ин ки ягон камераҳои назоратӣ. Марҳамат, видеое ки ҳозир тамошо мекунед мувофиқи дархости шумо ҳамин гуна видеоай. ҳолатҳои ғайриёдие ки дар прямои эфир афтидагиянд. ва бардора чун ҳар вақта пеш аз ролика давом додан ссилкае ки дар комментарияи видео закрепиш зегия и ба мухлисои ҷанговару бозингаро имконият метаҳад ки дар бурди ҷанговару бозингари дӯстдоштаи худшон пул кор кунанд. ба ссилкае дар комментария буда бигзарен регистратсия кунед ва фаромӯш накунед ки дар вақти полни регистратсия кардан шумо метавонед ба промокоди канал бонус ба даст биёред. ссилка ва промокод дар якум комментария закрепич зегия. соли 2016 тамошобинои канали телевизионии варзишии Англия як чизи хеле ҳам ғайриёдиро мушоҳида мекунанд. ҳангоме ки ровии барнома бо ҳамкорош дар бораи варзиш суханронӣ мекарданд, дар кадри қафои ӯво шахсе ки бо газонокосилка газон медаравид ногаҳон нобуд мешавад. ин кора бо чиз якбора ҷолиб ва даҳшатноку ғайриёдӣ мекунад ки як чанд лаҳза пас мо мебинем ки дуюм мард аз майдони футбол нобуд мешавад. дар якум ҳолате ки тамошобино ира мебинанд хеле ҳам ба ҳайрат меоянд ва албатта ки метарсанд ва ҳамихел ин материал дар дасти экспертҳо меафта ва во мегӯянд ки ин просто як иллюзияй, яъне ки кори монтажай. ва дар инҷа савол ба миён меояд ки дар вақти барномаи варзишии телевизион кида дар корае ки имена кадри задни плана гирифта монтаж кунад. а шумо бошен фикрҳои худтона метавонед дар комментария бинависед ки ба фикри шумо ин монтажай ё ин ки реалне. моҳи ноябри соли 2010 як канали хабарӣ сюжет ба навор мегирад дар бораи як писари 11-сола аз Ямайка. ин писари 11-сола мегуфт ки ӯра призрак пайгирӣ мекунад, яъне ки рӯҳ. падару модари ӯ гуфтанд ки барои ӯ дуо мекунанд ва хостанд ки ӯра ба церкв баранд. дар ин вақт ин призрак боша аз паси ӯ равона шуда дар раҳ як ғавғо барпо кардагиай. видеое ки ҳоло мо тамошо мекунем оғоз мешава аз оне ки репортёри барнома аз ин писари 11-сола интервю мегирад ҳангоме ки ӯ дар курсӣ нишастагиай. ва дар кадр бародаро ҳоло тайёр шуен ки як чизи хеле ҳам ғайриёдиву даҳшатнок мебинем. аз пас ӯра як қувваи ғайриёдиву нопадид қабида ба тарафи худ мекашад ва дар ин ҳол модараш ӯра аз курсӣ мегирад. бале бародар, агар ки дурӯғ мегуфта худша ягон ҳила мекард, шайтонӣ мекард, типа ҷин ба баданаш ворид шуда, мешид ки бигӯем ки дурӯғ мега. лекин чӣ хеле ки бародаро шумо дар ин кадр дидестен, дар асл аз қафои ӯ чизе мекашид. ин ба монанди ӯ набуд ки ӯ худша ба курсӣ мепартояд, маҳз ҳамон хеле буд ки ира якҷоя бо курсӣ чизе аз пас кашид. ва чӣ хеле ки мо дар кадр мебинем, аз паси ӯ ҳеҷ чиз нест. баъди ҳолат писар ба репортёро мегӯяд ки призракро мебинад ки дар девор истодагӣ ва ба тарафи ӯ равона мешавад. дар ин ҳолат бошад, чӣ хеле ки шумо мебинед, чизе аз пои ӯ қапида ба тарафи худ мекашад ва дарҳол модараш ӯра мегирад. чӣ хеле ки писарча худаш мегӯяд, ӯ медонад призрак кияй ва гуфти ӯ ин рӯҳи рафиқи 4 сол пеш мурдагии худшай. ва чӣ хеле ки ӯ мегӯяд, як бор ӯ пайдо шид ва баъди ҳамавақт пайдо шида ӯра озор метад. бале, ман розиам ки ин видео хеле ҳам ҷолиб, даҳшатнок ва боваркарданӣ ба назар мерасад. лекин бо як кори дига ира бозам даҳшатнок мекунад ки ба ғайр аз чизое ки мо дар кадр дидестем, ҳамсояҳои ин писарча ҳам мегӯянд ки ҳамин рӯҳе ки ӯра ғам метиҳад, моро ҳам озор метавад. бале бародар, агар ки шумо фикри маро дар ин ҳодиса фаҳмидан бихоҳед, агар ки бигӯем мо ира сохта кунем, албатта сохта карда метавонем. мисол мегирем, дар курсие ки писарча нишастагӣ буд, аз пушташ аз аму дари кушода ягон кас ба банд устала мекашид. лекин гап дар ин ҷае ки чӣ хел факти ҳамсояоша мефаҳмонем ки ҳамсояош ҳам мегӯянд ки моро ҳам озор метавад. нахо ки писар қатъи ҳамсояош маслиҳат кунаву бигӯяд ки биё репортёрро дурӯғ мегӯем.
ва дар инҷа савол ба миён меояд ки барои ӯ ин кор чӣ лозим аст? фикри ҳақиқатона метавонед дар комментария бинависед. оё ин рост аст ё ин ки не. видеое ки айни замон тамошо мекунед моҳи соли 2019 дар YouTube гузошта шудагиаст. ба баъзе аз маълумотҳо дар видеои матчи футболие ки дар Лондон баргузор мегардад тавонистанд ки NLO-ро ба навор бигиранд. ва ҳаминҷа кӯтоҳ карда мефаҳмонам бародаро ки маънои калимаи NLO чи аст. N неопознанный, L летающий, O объект, яъне аппарати парвозкунандае ки барои одамои заминӣ нофаҳмое ки ӯ чи аст. аз ҳамин хотир ин гуна аппаратҳоро аппаратҳои инопланетянино меноманд, яъне ки аз дигар сайёра. аввал дар ҳаво як вспишка, яъне ки чароғак пайдо мешавад ва баъдан як шари оранҷивӣ ва шар оҳиста ба поён фаромадан мегирад, то замин нофаромада дар ҳаво каме муаллақ истода ногаҳон нопадид мешавад. дар вақти бозӣ кардан ягон бозингар ба ин диққати ҷиддӣ додагӣ нестад, танҳо ира дар вақти тамошо кардани навор дидагиянд ва бисёриҳоеро чӣ хел мефаҳмонанд ки ин NLO неву дрон аст, яъне ки камераҳое ки парвоз мекунанд, квадрокоптер. лекин агар ки мо бигем квадрокоптер аст, квадрокоптеро бародаро светчон яхел намеистанд, ӯ маргад мекунанд. ин якум. дуюмаш ки разноцветни аст, ҳар гуна свет қати маргад мекунад. аз ҳеюмаш ки чӣ ба ӯ якбора нобуд шуд. дар комментария шумо бинависед бародаро ки ин дар асл NLO, яъне ки аппарат аз дигар сайёра буду ва хост ки тамошо кунад ки чӣ гуна бозингарои сайёраи замин бозӣ мекунанд ё ин ки дигар чиз. фикрҳоятона метавонед дар комментария албатта ки печат кунед агар бихоҳед. ин видеои ғайриоддии баъдии дигар якумин бор дар интернет пайдо мешавад соли 2016. ба яке аз маълумотҳо ин порча аз интервюи дар прямой эфир сабт шудаи телевиденияи Норвегия аст. дар ин видео чизи ғайриоддиш чи аст? як зан телешкаро бо багажо бурдестае ва дар пишти ӯ як зани дигар аст. ҳангоме ки зани телешкадор аз кадр берун мешавад, зани дар қафои ӯ истода нопадид мешавад. вақте ки кадр якумин бор дар интернет пайдо мешавад, якчанд миллион просмотр мегирад дар рӯзҳои аввал. албатта ки бародаро шумо имконият доред ки оиди видео фикри ҳақиқатона дар комментария баён кунед, не ки ҳангоми видеоро тамошо кардан якчанд гурӯҳи одамо пайдо шуда фикрҳои худшона гуфтанд. якумин гурӯҳ одамое ки пайдо шуда фикрҳои худшона гуфтанд, ин одамое буд ки ба теорияи заговор бовар доранд ва мумкин шумо аз видеои ма бидонед ки ин одамо чӣ мегӯянд. ва дигин гурӯҳи одамое ки пайдо шуданд бо гуфтанд ки ин сайёҳ дар замон аст, яъне ки шахсе ки дар замон сафар мекунад. мо дар бораи сафар дар замон якчанд видеоҳо ба навор гирифтагием. канала буковен меёвен ва боз гурӯҳи дигари одамо пайдо шуданд ва во гуфтанд ки тамоми кураи замин, тамоми ҳаёте ки мо зиндагӣ мекунем ин ба мисли як бозии компютери аст ва чизе ки мо дар кадр мебинем ин ошибка аст. чӣ хеле ки дар компютер бозӣ мекунӣ, ягон изображение ки ягон одам ногаҳон нобуд мешавад, ин ҳамун хела мегӯянд. ва як гурӯҳи дигари одамо ҳастанд ки ира хела ҳам оддӣ, осон мефаҳмонанд, яъне ки чӣ гуна зан ягон ҷо нобуд нашид, просто баробари зани телешкадор аз қафо омадан гирифт, лекин ҳамун территорияда ки ӯ истодагӣ буд, зани пешина ӯро мепӯшонд, аз ҳамин хотир ӯ дар кадр намеафтад. албатта шумо метавонед фикрҳои худтона баён кунед. комментария озод аст. ин порчаи навори футболие ки шумо дидестен аз як прямой эфири канали телевизионӣ гирифта шудагӣ аст. ҳангоме ки варатар мехоҳад тӯпа ба бозӣ баргардона, дар трибуна дида мешавад ки як чизи ғайриоддӣ ба мобайни одамо давида мегзарад. бале бародаро, агар ки мо дар назари аввал фикр кунем ки ин одам аст, якумаш ки ягон одам ба ин қадар суръати тез
ба чунин ҷо давида наметона. Дуюмаш ин ки ба байни одамо чӣ хел ӯ давид ки ягон каса наҷиқид. Аз ҳеюм ки намуди баданаш ба мисли одамои оддӣ нест. Бисёриҳо фикр мекунанд ки и рӯҳай. Баъзеҳо мегӯянд ки одами соя, яъне намедонам ки як одам сояш чие бо. Агар ки мо фикр кунем дар асл и ягон шахсе буд ки ба уҷа ба ин суръат давид, агари дар асл мебуд, одамое ки дар ҳамуҷа бозиро тамошо доштанд ба тарафи ӯ мегаштанд, нигоҳ мекарданд, то ки ӯ наҷиқашон, барои он хотире ки ӯ хеле ҳам ба суръати баланд медавид. Лекин баъзе одамо мегӯянд ки и просто монтажай. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред? این ویدیوی دهشتناکی دیگری که در یوتیوب اکتبر سال 2018 پهن کرده شدگی بود از طرف دیوید ایک یک پارچه رپورتاژ نوستی اسپانیایی است. شخصی که این ویدیو را در یوتیوب اپلودیکواد کردگی است او میگه که در بین ما در اصل هم زندگی میکنن обратино рептилоидо. بله ممکن بسیاری ها ندونن که рептилоидо обратино یا کیان با теорияи заговор یعنی که چیزی تصدیق شدگی نیسته گویا که در بین آدما دیگر موجوداتی هستند که نمودی ظاهریشون با مانند آدم میکنند تا که ما نفهمیم و کار خودشون پیش میبرند. در اصل باشه نمودی ظاهری او دیگر خیلی و در این کادر چیز غیرعادیش یعنی که چیه و چرا او آدم چنین فکر داره. این زمان ما ویدیو را تماشا میکنیم. در آخر کادر از بالای چشمای این برنده دیگر چشم پیدا میشود. آدمی که این ویدیو را در یوتیوب پرتافتگی او میگه که برنده خیال کرد که камера ра оператор киштагиай ва чашмои аслии худша кушод. Бале, агар ки мо хеле фикр кунем бигем ки ашибкаи кадр нест, кадр часпондагӣ нест, ашибкаи монтаж нест, дар аслам рептилоид ба гуфти теорияи заговоро вуҷуд дошта боша. Бале, фикр кунем ки баранда фикр кардае ки оператор камера киштагиай ва баъд камераи чашмоша баранда накиштае ку. ё ин ки рептилоид танҳо аз камера метарса, аз оператор не. Ман намедонам бародаро, шумо фикрҳоятонро дар ин бора бинависен, лекин ман фикр мекунам ки просто сбои камерае. Михел мешава кадр часпондагие, ӯ чашмои ки боло мебинен, иам ҳам чашмои худшае. моҳи июли соли 2016 модел дар вақти интервю гирифтан дар тайски ток-шоу як рафтори хеле ҳам ғайриоддӣ нишон медиҳад. ӯ ба барандаи барнома мегӯяд ки дар вақти отпускаш дар шаҳри Ройонг ба бадани ӯ ҷин ворид шудагиаст. ӯ мефаҳмонад ки ҷине ки дар бадани ӯ ворид шудагиаст дар култураи тайски поп ном дорад. ӯ хеле аз гуруснагии бепоён ранҷ кашида дод мезанад ки ба ман хуни хуб биёрен. баъди фаҳмондани ҳолати худаш рафтори модел ногаҳон дигар мешавад. и ба назар мерасад ки айни замон бадани ӯра ҷин идора кардааст. а баъдан гӯё ки ҷин дар бадани ӯ буда тавассути ӯ ҳарф мезанад, барои он хотире ки рафтори ин духтар тамоман дигаргун мешавад. баъди як чанд бор хоҳиш кардан аз ҷин ки бадани духтара тарк кунад, барандаи барнома дар бадани духтар гарданбанди будара овезон мекунад. дар рафтори духтар дида мешавад ки ин кори баранда ӯра хеле ҳам сахт метарсонад. ҳангоме ки ба баранда муяссар мешавад ба гардани духтар гарданбанди будара овезон кунад, овози ҷиндори духтар гум мешавад ва ӯ ором мешавад. вақте ки ин видео дар интернет паҳн мешавад, дарҳол машҳур мешавад, лекин фикри тамошобинон ба чанд гурӯҳ ҷудо мешавад. баъзеёш мегӯянд ки ин духтар просто нақши худша бозид дар ин шоу. агар ки ба ин фикр бовар кунем, якум сабаб чӣ мешавад ки духтар чунин нақш бубозад? якум машҳур кардани худаш. барои чӣ хотир ки ира дар бораш гап мезанад, обсуждат мекунанд. дуюм сабаби чунин бозӣ кардани ин духтар инае ки реклама кардани худи шоу маслиҳат карда ҳамин кора кунад. лекин дигар гурӯҳе ки ин видеоро дидан ӯҳо мегӯянд духтар дар асл ҳам гирифтори ҷин шудагиаст. биёем бародаро як бор ба сари хунук фикр мекунем ки дута варианта. якум вариант мумкин аст ки духтар дар асл ҷин дошта бошад. мумкин аст, бале, ин кор шиданаш мумкин аст. дуюм вариант метавонист ки духтар дар асл ҷин надошта бошаву ин кори маслиҳат кардагӣ бошад. агар ки мо бовар кунем ки ин сохтааст, аз ин кор як чиз шаҳодат метаҳад. чӣ шаҳодат метаҳад? дуюм барандаи барнома зане ки дар бар шиштагиаст, ӯ аз ин кор наметарсад. ё ин ки ин зан
Ҷим Брора ин ҳолата бисёр дидагиай ё ин ки сохтаай. Баъд дар инҷа як факти дига ки иша нафаҳмидам ки барандаи барномаҳои уҷа Ҷим Брорирам метонистиянд ва аз куҷо пайдо шид дар инҷа гарданбандӣ буда. Шумо бошен фикр рафтаихтона метонен ки дар комментария бинависен.